дар пайи рейдҳои ахир 35 кошонаи ҳуснро дар душанбе барои риоя накардани қоидаҳои санитариву гигиенӣ бастанд. тибқи маълумоти хадамоти назорати санитарӣ эпидемиологӣ, сабаби аслии бастани ин муассисаҳо вайрон намудани меъёрҳо будааст. онҳо хатти обу корезӣ надоранд, бидуни хилъат ба муштариҳо хизмат мерасонанд, соҳибони он аз муоинаи тиббӣ нагузаштаанд, маҳлули безараргардонӣ надоранд ё асбобҳояшонро сари вақт тоза намекунанд. дилрабо ороишгари кошонаи ҳусни ситора ки 1 моҳ аз кор монда буд, мегӯяд дар ин муддат 3000 сомонӣ даромадашро аз даст дод. ин кошона бо тарзи махсуси бофту ороиши мӯй маъруф аст ва рӯзе даромади миёнаи он 150 сомониро ташкил медиҳад. дилрабо мегӯяд онҳо низ мехоҳанд тамоми шароитро фароҳам кунанд, аммо на дар ҳама ҳолат тавонашон мерасад. ҷои хушрӯ ба прическа макияж куна яхелода ҷои тозагӣ ҳама ҳархелда яхелода фарқаш не у чирикими тоза нигоҳ намекунам онҷа да фарқаш нест. дар тоҷикистон наздик ба 2000 кошонаҳои ҳусн занона ва мардона фаъолият дорад ва талабот ҳам дар солҳои ахир ба ин хизматрасонӣ зиёд шудааст. мариям, як сокини шаҳри душанбе, мегӯяд шароити рангубор кардани мӯй ва абрувонашро дар хона надорад. ҳамеша аз хизматрасонии ороишгоҳҳо истифода мекунад. наводи зоҳирӣ албатта эътибор додан дар кор, баро ки ҷавонҳо нигоҳ мекунанд, фарзандон нигоҳ мекунанд, роҳгузарҳо нигоҳ мекунанд. ҳатто агар ҳатто чӣ гӯям ҳолати рӯҳии инсон ҳатто мувофиқи ҳамон либос набошадам ки ба хотири он ки хотири дигарҳоро байн накунем, чӣ гӯям фас накунем табашонро хира насозем, бояд ба худ эътибор диҳем. ниҳодҳои беҳдоштӣ мегӯянд баъзан оддитарин қоида дар ин марказҳои ороишӣ риоя намешавад ва боиси эҷоди мушкилоти сиҳатӣ барои муштариён мегардад. хадамоти назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ дар шаҳри душанбе ҳар сол бо дастури додситонӣ ва вазорати тандурустӣ санҷиши кори кошонаҳоро анҷом медиҳад. баъди ошкор шудани мушкилот, амри бастани муваққати ин муассисаҳо содир мешавад. пизишкон мегӯянд, агар аз як тараф баста шудани ороишгоҳҳо ба ҷайби ороишгарон зарба занад, аммо аз сӯи дигар нодида гирифтани шароити тозагиву беҳдоштии кор дар чунин марказҳо метавонад муштариёнро ба бемориҳои гуногун гирифтор кунад. риоя нашудани қоидаҳои беҳдоштӣ дар ороишгоҳҳо метавонад муштариёнро дар як ташриф ба чунин марказҳо ҳатто ба бемориҳои сироятии пӯст ва ҳамчунин вич-спиду гепатит С ва Б гирифтор кунад. ахиран ҳам мақомоти беҳдоштӣ аз бонувон хост ки дар истифодаи маводи ороишӣ яъне косметикӣ аз атру упо аз эҳтиёткор бигиранд.